салом арз мекунам ба кулли тамошобинони сомонаи раҳим продакшн. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон боша ва умедвор ҳастем ки ҳар яки шумо соҳу саломат ҳастед. Як чиза хотиррасон кунам дӯстони азиз ки имрӯз боз мо як устоди азиз ва як устоди санъати тоҷикро айдаст додем, яъне устод Назирмад Мусоев. худованди меҳрабон дар макони биҳишт худованд барояш ҷое муяссар гардонад ва барои наздиконаш, барои хештавор, барои фарзандон, барои нафароне ки дӯсташ медоштанд сабри ҷамил хонем. дӯстони азиз, фақат дар ҳаққи бародари азизи мо, дар ҳаққи устоди азизи мо як ҳафт дуои неки шумо кифоя аст ва ҷанозааш ҳамин рӯз соатҳои 12 ба 1 дар шаҳри Душанбе мегзарад. дӯстони азиз, иншаалло боварӣ дорам ки касоне ки мешиносанд, касоне ки медонанд, дарак надоранд, ина огаҳӣ ёфтагиянд, марҳамат метавонед ки ба ҷаноза биен, дар ҳаққи устоди азиз дуо кунед. Як бори дигар ба наздикон ва пайвандони устоди азиз Назирмад Мусоев сабри ҷамил хоҳонам. дӯстони азиз, аллоҳ нигаҳбон бошад. дар ҳаққи ҳар як кадоми мо дуогӯ бошем. дӯстони азиз, хайр.